дар саҳни ҳавлии ёдгории таърихӣ қасри шоҳони ҳулбуг роҳбарияти мамнунгоҳи таърихии ҳулбуг бостоншиносони ҷавон аз 9 давлатҳои узви иттиҳоди давлатҳои мустақилро ана ҳамин тавр бо меҳмоннавозии тоҷикона истиқбол гирифтанд. боиси чунин як таваҷҷӯҳи хоса гардидани шаҳри асри миёнагии ҳулбуг ин пеш аз ҳама кӯшиш ва дастовардҳои ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон, мушаххасан пешвои муаззами миллат дар самти ҳифз нигаҳдошт ва тарғиби ёдгориҳои таърихиву фарҳангии миллат ба шумор меравад. бояд қайд намуд ки тибқи хулосаҳо ва пешниҳодҳои бостоншиносони иттиҳоди муштаракулманофеъ ки ҷиҳати ба рӯйхати асосии ЮНЕСКО ворид намудани шаҳри асри миёнагии ҳулбуг яке аз самтҳои асосии фаъолияти вазорати фарҳанги ҷумҳурии тоҷикистон ба шумор меравад ва хушбахтона имрӯз ин талошҳои пайвастаи пешвои муаззами миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон, роҳбарияти вазорати фарҳанг, мушаххасан кормандони мамнугоҳи таърихии фарҳангии ҳулбуг самар ба бор овард ва мутахассисони соҳавии давлатҳои муштаракулманофеъ имрӯз баҳри дидан намудан аз ин ёдгорӣ нобиғаи халқи тоҷик қадам ранҷа намуданд. дар доираи ҳамоиши мактаби бостоншиносони ҷавон иштирокчиён аз давлатҳои СНГ рӯзи 15 то 22 август идома меёбад. тибқи барнома дар ин рӯзҳо меҳмонон аз якчанд ёдгориҳои таърихии тоҷикистон дидан менамоянд. нахуст рӯзи 18 август иштирокчиёни семинар дар ноҳияи восеъ аз ёдгории таърихии асри миёнагии давраи Сомониён қасри шоҳони ҳулбуг дидан намуданд. тадқиқотҳои бостоншиносӣ дар ин шаҳри асри миёнагӣ охири солҳои 40-уми асри гузашта оғоз гардида то имрӯз идома дорад. масоҳати шаҳри қадимаи ҳулбуг 280 гектарро ташкил дода, осори боқимондаҳои он 70 гектарро ташкил додааст. ин ҳуҷраҳо дар қасри шоҳони ҳулбуг аз давраи асри миёна то имрӯз боқӣ мондааст. бо раҳнамоии директори мамнунгоҳ Абдулло Хоҷаев аз саёҳат ба қасри шоҳони ҳулбуг бостоншиносони ҷавон дар бораи паҳлӯҳои гуногуни ин саҳифаи таърихи халқи тоҷик иттилоъ гирифта таъссуротҳои нек бардоштанд. албатта пеш аз ба ин мавзеъ омадан мо бо барномаи сафарӣ ошно гаштем ва ба воситаи шабакаҳои иҷтимоӣ доир ба ин мавзеъ маълумот пайдо кардем, вале бо чашми худ дидани чунин мавзеъ инро бо сухан гуфтан имконопазир аст. ин олиҷаноб аст ва вазорати фарҳанги шумо бисёр кӯшиш ба харҷ медиҳад ки таваҷҷӯҳи сайёҳонро ба ин кишвар ҷалб созад ва чунин мавзеъҳоро дида кас дар ҳақиқат мехоҳад ки ба ин ҷо бори дигар боз ҳам сафар кунад. нисфирӯзии ин рӯз бостоншиносон назди осорхонаи таърихии ҳулбуг акси хотиравӣ бардошта аз номи маъмурияти мамнугоҳи таърихии ҳулбуг барои хотира аз ҳулбуг бо тӯҳфаҳои хотиравӣ тасвири рамзи шоҳони хатлон қадр карда шуданд. гузориши хоҷа Назриев, Худойназар Зуҳуров аз ноҳияи восеъ барои барномаи иттилоотии Навид.